дар кӯдакистони Ситора бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон чорабинии идона баргузор гардид. Ин сана ки ҳамасола бо ҳадафи ҷалби таваҷҷӯҳ ба ҳуқуқ ва эҳтиёҷоти кӯдакон таҷлил мешавад. Дар Тоҷикистон низ бо муҳаббат ва эҳтиром ба фарзандони миллат қайд мегардад. чорабинӣ дар фазои тантанавӣ бо ороиши зебои саҳна ва шодиву хурсандии кӯдакон оғоз ёфт. Тарбиятгирандагон бо шеъру суруд, рақс ва саҳначаҳои тарбиявӣ баромад намуда, муҳтавои ин рӯзро бо ҳунари худ ифода карданд. Баромадҳои онҳо ғояҳои ватандӯстӣ, муҳаббат ба волидайн, дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмиро дар бар гирифта, бо кафкубиҳои самимии иштирокчиён истиқбол ёфтанд. дар чорабинии раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Конибодом Фирӯза Шерматова ва мудири кӯдакистони Нури Робия Марҳабо Олимова иштирок намуда, кӯдаконро бо ин ид табрик карданд. Зикр карда шуд ки кӯдакон ояндаи миллатанд. ҳар қадаме ки имрӯз барои таълиму тарбияи онҳо гузошта мешавад, фардо самараи бузург хоҳад дод. мудири кӯдакистони Ситора Рухшона Назарова низ дар суханронии худ қайд кард ки баргузории чунин чорабиниҳо барои рушди маънавӣ ва иҷтимоии кӯдакон хеле муҳим буда, масъулияти калонсолонро дар баробари насли наврас боз ҳам бештар менамояд. чорабинии идона бо фазои гарму самимона ба анҷом расид. ин рӯз барои тарбиятгирандагони кӯдакистони Ситора як хотираи фараҳбахш ва рӯҳбаландкунанда гардид, ки бо меҳру муҳаббати омӯзгорон ва дастгирии волидайн рангин ва фаромӯшнашаванда шуд.